наврӯзро дар давоми асрҳои дароз чун муждаи эҳёи табиат, бедории замин ва коштани нахустин донаҳои умед азизу гиромӣ медоранд ва онро бо дуои хайру орзуҳои нек ва нақшаҳои ободгариву созандагӣ пешвоз мегиранд. сокинони ҷамоати шаҳраки ҳисори шаҳри ҳисор низ дар қатори дигар сокинони мамлакат ҷашни наврӯзро бо риояи суннатҳои миллӣ ва пешниҳоди барномаҳои рангини театрикунонашуда пазироӣ намуданд. мардум самимона иброз медоранд ки маҳз асолати фарҳангдӯстӣ, хиратписандӣ ва ваҳдатгароиву сулҳпарварии миллати шарафманди тоҷик ва сиёсати хиратмандонаи роҳбарияти олии кишвар буд ки мо ба чунин рӯзҳои нек ва рӯзгори осуда расидем. аз ҷониби мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ тӯи суннатии кӯдакон аз оилаҳои ниёзманд ба таври дастаҷамъона гузаронида шуд. заҳматкашони ҷамоати шаҳраки ҳисор тантанаҳои наврӯзиро дар ҳамдастӣ бо омӯзгорони хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри ҳисор баргузор намуданд. намоиши дастурхони идона бо пешниҳоди хӯрокҳои миллӣ ва расму оинҳои ниёгон аз ҷониби сокинони ин гӯшаи кишвар бозгӯи он аст ки мардуми минтақа ба анъанаҳои аҷдодӣ арҷ мегузоранд. тамаддуни халқи мо бо наврӯз оғоз мегардад, яъне наврӯз аз давраҳои бостон то имрӯз бо беҳтарин арзишҳои худ ба зиндагии мо рангу таровати хоса мебахшад. наврӯз барои миллати тоҷик китоби сарнавишт буда, ниёгони мо ҳатто дар давраҳои мушкилтарини таърихӣ ин ҷашни муқаддас ва хуҷастаи худро ҳимоят мекарданд ва бо наврӯз дубора зинда мешуданд. дар ҳақиқат сокинони ҷамоати шаҳраки ҳисор ба шарофати истиқлолияти давлатӣ наврӯзро ҳамчун ифодагари ормонҳои миллии мардуми тоҷик бо самимият ва шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. гузориши хуршед ҳалимов, фирӯз мирзоев аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид.